ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯзам дар бозори Корвонем нулевой дарвоза материал бозор меоен. рост омаден ҳамҷада материалҳо ҳастанд. материалҳо санги хамелион қатиянд, санги аждаҳор задаги 100% гаранти қатӣ 120 сомон либосаш ям распродажа кардагиҳай. метавонед ки омада харидорӣ кунед. сангошда гап нест. якам сорти хамелион ҳастай, ҳар намуд санг ҳастай. ма чизоеро сиёмка мекунам, шумо да намоиш метавонем ки ҳамин сангош фарқият дошта бошанд. барое ки вақте ки ра мепӯшен автода ки гаштен чашми одамора мезананд, сразу вид метан худаш. чиба ки сангаш тоза оригиналай 120 сум ҳамагӣ хай як 300-400 намуд дора, 300-400 намуд распродажа кардагиай. хай ами 4-5 бимона баъд распродажа мекунанд ко ҳам хелчидагиай. барои ами камай метавонед ки сразу шумо WhatsApp да бинависед, доставка дар кортон ки мешава марҳамат менависед. санго гарантия доранд, хамелионшам ҳастай. баъд сваровски вообще ма сиёмка накардам санги сваровски, фақат ҳамаш хамелион, то ки ами тозош бошанд ки мо клиентои худмонда равон кунем. чиба ки як камтар пас уже чӣ мешавад, ина чи хеле ки ай маълумай, ай видео маълумай сангошон уже чун гап мезананд. ами санги хамелионам ду намудай, ячи оригинал, ячи полу оригинал, свитид намекунад, ё наъзошанд. барои ҳам метавонед ки барвақта занг бизанед, ай либосошон мисол 3-4 ки монда метавонед заказ кунед. ҳамаи намуди материалҳо қариб ҳаст. озиам конкуренсия бозорда сахт рафтестай. ва чизое ки шумо дидестен, сангаш норма задагиай, норма қатияй, хеле кам нест. аҷоиб бутанд, фасонанд, зӯранд. качествашон ҳамаш дубайский якм сортай. ҳеҷ вақт ма дуюм сорт ё ки ягон маркаи дигар байншонда равон намекунам. чизе ки мегирен шумо да скриншот карда партоен, ҳамон чиза бо ман нишон дода шумо да равон мекунам. касе ки дар канал обуна нест, марҳамат обуна шавен. касе ки обуна шудагиай, марҳамат якта лайк бимонен. ҳамира ба шиносотон тақсим кунен, чунки ӯ ҳам бифаҳманд, мисол заказ кунанд. касе ки дар русия ҳастен метавонед ки тезтар заказ кунед, чиба ки чизо камтаранд. барои ҳам камшон монад, мисол 5-6 либосишон монад, баъд ё распродаж мекунанд. агар не аввалда ё 180 сомон нахонда савдо мекунанд. барои ҳамин шумо метавонед ки тезтар ва ҳамин рақамҳо занг занед ва чизои маъқултона заказ кунед. сангои тозаи сваровски гарантия 100%. барои ҳамин чӣ хеле ки шумо худтон дидестен дар навор, ҳамин чизое ки шумо дидестен пака ай ҳар кадомиш 10 либосӣ ҳаст. боқӣ сарбаланд обод бошед. худоҳофиз.